оё дар шумо ҳам хаёлатҳои шидагие ки гӯё ки аз паси тирезатон касе ба тарафи шумо нигоҳ мекунад? Ман намедонам дар шумо шида ё ин ки нашида метавонед дар комментария бинависед, лекин дар бисёр одамҳо шидагие ин кор. Баъзеҳоро касе аз пушти тиреза нигоҳ мекунад. Дар баъзе ҳолатҳо бошад чизе дар пушти тиреза буда дохили хона мешавад. яъне ки ҳоло тамошо мекунем дар бораи ҳамин гуна видеоҳое ки дар асл ба навор гирифта шудагиай, яъне ки реални чизҳое ки дар пушти тиреза метованд ё ин ки баъдан ба дохили хона медароянд ва ин чизҳо эффект нестанд, реални ба навор гирифта шудагиай. Тасаввур кунем бародаро, шумо хе ховен ки дар рости тиреза чашмтонро ҳувӣ мекунед, аю тарафи тиреза чизе ба тарафи шумо нигоҳ дорад ва фикр дорад ки чӣ хел будуром ва шумо фикри ӯро аллакай фаҳмидестед. Бале, видео мешавад дар бораи ҳолатҳои даҳшатноке ки дар камера афтидагиай. Ман медонам ки шумо дар ин бора ҳам параллелна хоҳиш карда истабудем. Ҳамада салом алейкум, хуш омадем ба канали Сим Шарипов. Бо шумо ҳастам ман Муҳаммад Шарипов. ва ҳозираш да ягон кас натарсидай дастош кор кардаистай, имкон астае ки дар бурди ҷангувару бозингаро пул кор кунед. Ин кора чӣ гуна карда метавонед? ба ссилкаи дар комментария видео закре пешида бигзарен, дар сайт регистратсия кунед, интихоб кунед ҷангувар ё ин ки бозингари дӯстдоштаихтона дар бурду бозию бовар дошта бошед, метавонед сум кор кунед. ва фаромӯш накунед дар вақти пули регистратсия кардан промокоди канала истифода кунед. бале, ман фикр мекунам ки ҳама метарса агар ки яке ногаҳон бина ки аз пушти тиреза касе ба тарафи ӯ нигоҳ дорад. хеле беғарзаема. Видеое ки айни замон шумо мебинед дар YouTube ба намоиш дода шудагиай, лекин ба ғайр аз ин дар новостиҳои Индия раст ки ин гуна видеоро дар новостӣ нишон додан, значит ки ҷиддие. яъне ки то айни замон ягон кас намедонад ки чизе ки дар ин камера афтид чие дар асл. дар хона мо мебинем ки як қопча одамо ҷамъ шудагианд, хай индиёро семиёшон калонае ку ва як меҳмони нохонда ногаҳон аз пушти тиреза ба тарафи ӯ нигоҳ дорад. ӯ кияй, чияй ва чӣ мехост, то ҳоло ҳеҷ кас намедонад. чияй и? бале, ба одам монандае, лекин як одами ғайриёдие ки рӯш борики дароз ва чашмош қурбақавори билиқ-билиқай. лекин ман фикр мекунам чизе боша набоша, ӯро хубуш ба хона сар натӣ. ин видео ба навор гирифта шудагиай ба тавассути камерае ки дар падакойники тирезаи хона қарор дошт. Автори канал камерара специална дар оҷа мемонад, барои чӣ хотир ки дар назараш меяд ки чизи дар ҳамуҷа намоёнае. ва камера мемона мехоҳад ки дар камераира биқапа. на кори хеле ҳам хуб мекунам. камера дар ҳавлии пушти хонае. мо дидестем хеле шохаҳои дарахта ва дар поён бошад чизе ба монанди одам метова. лекин ба мисли ба назар мерасад ки ӯ чорпо ҳаракат кардистай ва чизеро кофтестай. можод видеои пешинаи моро тамошо кардай ва тилои Гитлера кофтеста бошад. касе тамошо кардаги нестай, ба подсказка доред тамошо кунед. яъне ки чизе ки мо дар камера мебинем ба мисли одам танҳо ҳаракати ӯ мераса. аз талиш не. мисол мегирем овозаш ба овози одам монанд нест. як диюм ки чашмош слишком дур-дури бад мондагиай ва калаш ҳам чунчи хеле ранги кадуай. ба фикри шумо ин чиай ва агар ки шумо мебиден чӣ кор мекарден? як видеои хеле ҳам даҳшатнок пайдо мешавад ки як призраки мӯҳдароз марди хоба мепояд. ира ман призру гуфтам барои чӣ хотире ки пеш аз оне ки ин чизи даҳшатнок пайдо мешавад, пардаи тиреза хит ба хит боло меравад, яъне ки раи ӯро ҳувӣ мекунад. ин пардара кӣ мекушояд? яъне ки ин видео дар умум 3 дақиқае. баъди 60 сонияи записи видео мард хитша нито ҳис карда аз хоб мехезад. камтар ҳар тарафи хонара нигоҳ мекунад, обратно хоб меравад. баъдан ӯ аз пушти тиреза нобуд шуда дар люки девори рӯпарӯи мард пайдо мешавад.
ба фикри шумо ин чӣ буд, ки марда пои деста буд? Шумо фикрҳоятонро дар комментария бинависед. Ман фикр мекунам, ки арӯс шай. Ну, то есть арӯси ки дадхӯрдагӣ шо. Призрак шида омада, ё ки хача призрак када омада, ё ки ин видео ба навор гирифта шудаги моҳи апрели соли 2019 аз тарафи як ҷавон бо номи Дени. Дар аввали видео Дени мефаҳмонад, ки ин ба як бинои партофташуда меравад, то ки ӯра ба навор бигирад. Ҷойҳояша ки успет накарда буданд, бо ҳамроҳии командашон ба навор бигиранд. Акнун худаш танҳо рафта ба навор мегирад. Хай ба навор бигӣ, мебинем. дар сабт дида мешавад, ки бача масхара карда призракҳоеро, ки гӯё дар ҳамин бино қарор доранд, рафта истаед. Лекин дар як лаҳза як садои ғайриоддӣ шунавида мешавад ва ӯ ба тарафи ин садо меравад. Баъдан ӯ ба тарафи як деворе меравад, ки рӯйхати солдатҳое ҳастанд, ки дар вақти ҷанги дуюми ҷаҳон мурдагианд. Баъдан ӯ як садои дигар мешунавад, ки ба тарафи ҳамун садо мегардад. Дар ҳамин ҳолат дар рӯпарош ӯ як манашкара мебинад, ки хеле ҳам ранг рӯш пиркидагия. Ба фикрам як ҳафтаи чӣ нахӯрдай, ё ин ки пудрара ғавзи бадша кидай чӣ кадай, ки Дени талха кафшида мегрезад. баъдан ба бери баромада камтар мехоҳад, ки ба худ бияд ва фикр кунад, ки чӣ дид дар дохили хона, ва камера ба тарафи хона мегардонад. Шумо метавонед бинед, ки дар борои девори хона як фигураи обӣ ба назар мерасад, ки ҳаракат кардааст. Баъдан ӯ дар яке аз тирезаҳо чизеро мушоҳида мекунад ва мехоҳад, ки камераро пеш биёра хубтар бинад. Ба назар мерасад, ки ӯ ҳам манашкаи пушти даргиае. Ман фикр мекунам бача маъқул шуда дига сарш наметад. шумо чӣ фикр доред дар бораи ин видео? Фикротон дар комментария бинависед. Ба гуфти шумо сохтаа ё ин ки не? Ба гуфти ман боша, ба фикрам, ки ишам арӯс шай. видеое ки айни замон мебинем маълумоти хеле ҳам кам дорад, лекин ма гап мезанем, ки дар ин видео чӣ намоёнад. Мо мебинем як чизи хеле ҳам ғайриоддиро, ки ба монанди мавҷудоти аз дигар сайёра ба назар мерасад ва ба тавассути оинаи дар ба дурун нигоҳ дорад. Ба фикрам иам арӯс шай, просто ай безебира берун да партофтиан махрамош кардиан. ин бечора 90 сония нигоҳ мекунад, дарша оина мекунад, ба меравад. Лекин агар серьёзни гап занем, чиш дар ин видео ҷолибай. чизе ки мо дидестем ин реал ния, яъне ки маска нест. ҳатто чашмоша бинем, ки рӯпак мезанад ва дида мешавад, ки чашмош калонай, лекин паат калай. ин видео моҳи апрели соли 2021 дар як ферма ба навор гирифта мешавад. То есть ки як хонаи фермерӣ, карочи як деҳада адирда. Ба хотире ки ин хона чизҳои ғайриоддӣ рух медод, дар ин хона махсус экспертҳо мераванд ва дар вақти назорат карданашон ӯҳо як сояра мебинанд. дар пушти тиреза як соя дида мешавад, ки як маиша наметавонам ба мисли видеои пешнаву бо арӯсшонай, барое ки ӯ хуб дида намешавад. шумо бинависед, ки ин чие вабше? чӣ мекунад инҷа? агар ин ферма боша, мумкине ки ягон кас ширихарӣ омада. ин духтар бо номи Меди мегӯяд, ки як чизи ғайриоддӣ ӯро пайгирӣ мекунад баъди оне ки ӯ хост ҷустуҷӯ кунад ин гуна чизҳоро дар қабристон. хай чӣ мефурата дига? пат кор надори дига. ӯ мегӯяд, ки як чизи хеле ҳам даҳшатнока дар ҳавли хонаш мебинад ва оҳиста оҳиста ин чиз наздик шидан мегирифт. ва ин кор то чанде даҳшатнок шидан мегирад ва аз ҳама даҳшаташ ҳамон буд, ки як вақт ӯ талхакаф мешавад, барои он хотире ки мебинад ҳамон чизи ғайриоддӣ даҳшатнок аллакай
рост аз пушти тиреза ба тарафи ӯ нигоҳ дорад. хуб дида мешавад ки як чизи нимобӣ аз пушти тиреза ба тарафи ӯ нигоҳ дорад. баъдан меди бо ҳамроҳи хоҳараш аз хона мебароянд, нигоҳ мекунанд ки нест ӯ нобуд шидааст. ба фикри шумо чие? наход ки паренаш бошад. ҷолибии ин видео дар онае ки тарафе ки ҳамин чиз мерава дар оҷа дигар раҳ нест. аз танаи девори хона заборҳои баландае ва дар поён боша якчанд лесинсаи дигар. ин суратҳои ғайриёдӣ аз тарафи Скотт Йомон соли 2017 гирифта мешавад. истиқоматкунандаи шаҳраки Белиш, штати Колорадо. вақте ки ӯ ин суратҳоро дар интернет паҳн мекунад, хеле ҳам ғавғо барпо мешавад. ба гуфти маълумотҳои ӯ ҳамроҳи ҳамсараш ба таъмири хонае машғул буданд ки ба наздикӣ ӯра харидорӣ карданд. ба гуфти ӯ вақте ки таъмири пушти хонара тамом карданд, ӯ натонист ки дохили хона шавад ба хотири бӯи хеле ҳам бад. муаллифи сурат мегӯяд ки ба назараш чизе расид ки гӯё аз пушти тиреза тарафи ӯ нигоҳ мекард. дар аввал ӯ фикр мекунад ки ин хирсае. вақте ки хубтар мебинад, талха каф мешавад, барое ки мефаҳмад ки ин хирс нест. намедонам ба чӣ хотир дар ҳамин вақт ҳамроҳи ӯ суратгирак буд. суратгирак хати ремонт мекарду намедонам. карочи ӯ якчанд сурат мегирад. баъдан рафта аз хона яроқ ҳам мегирад ва мехоҳад ки ба яроқ биравад карад суратгирӣ. лекин гӯё ки чизи ғайриёдие ки аз пушти тиреза мепоид, мефаҳмад ки ҳозир вазъиятҳо безеб мешавад ва ба тарафи ҷангал меравад, барои ин хотире ки ин хона аз шаҳр берун қарор дошт. акун ҷолибиш бародаро дар онае ки баъди ин ҳодиса ӯ полисейскиёро файрод мекунад. вақте ки полисейскиё хонаи ӯра назорат мекунанд, ба гуфти полисейскиё чизи калон ба монанди хирс ё ин ки ягон ҳайвони вазнини калон тарафи хонаи ӯ аниқ омадагиае, барои ин хотире ки пайҳош ҳаст. лекин вақте ки Скотт ба полисейскиё расмои гирифтагиша нишон метаҳад, ӯ ба ҳайрат меоянд, барои ин хотире ки ӯ дар аввал фикр карданд ки хирсае аз хотири паёи пош. лекин шумо дестин ки хирс нест. ба фикри ягон хирси дорогай чи? моҳи ноябри соли 2020 дар Новая Зеландия як видеои хеле ҳам ҷолиб ба навор гирифта мешавад. дар ин видео мо чизеро мебинем ки хеле ҳам ҷолибе ва ба монанди гирг ба назар мерасад. аз соҳибхонае ки дар ӯ ҷаи ҳодиса рух додагие фикр мекунад ки и обратина, яъне ки одам гирг. вақте соҳибхона ҳис мекунад ки чизе дар атрофи хонаи ӯ чарх задестай ва мехоҳад ки бибинад ба чашмои худаш, ӯ мебинад ки чизе аз тарафи хона мегирехт ва ин дафъар бошад дар рости тиреза камерара мемонад. ва дар камера мову шумо ва худи соҳибхона ҳам мебинад ки хеле ҳам як чизи базебак ба тарафи хона нигоҳ дорад ва чизи кофтестай чизеро нигоҳ дорад, намедонам, гишнае ба фикрам. лекин агар мо хушрӯ нигоҳ кунем бародаро, дар аслам ин чизе ба назар намерасад ки гӯё ягон кас дар сараш маска дошта бошад. ин реална ба монанди чизи зиндае. ба фикри шумо ин чие? модари духтарчаи 5 сола хотираҳои шавҳари гузашташа ба духтарчааш нақл мекард. рӯз рӯзи хеле ҳам хуби ороми офтобӣ буд. лекин баъдан ин рӯзи хуби ором ба як рӯзи даҳшат мубаддал мегардад. вақте ки модар ба духтараш дар бораи шавҳари мурдааш гап мезад, дар ҳамин ҳолат як чизи ғайриёдӣ дар пушти тирезаи ӯ пайдо мешавад. ва дар ин ҳолат зан ба хулосае меояд ки камера гирён карда ҳамаша ба навор бигирад. лекин ҷолибиш дар ин ҳолат онае ки ҳамин рӯз рӯзи зодрӯзи 83-ими бобои мурдагишонае. акнун бародаро фикр кунем барои сохта будани ӯ, яъне ки агар бигем сохта, ягон кас метавонад ки дар пушти тиреза бошад. лекин шумо ба диққат нигоҳ кунед ки вақте ки зан пардара бераҳа мекунад, ҳеҷ кас нест, абрат намемонад, ҷошда аст. агар мо бигем ягон кас бошад пардара бераҳа карданда мегреза, мо гирехтана медиҳем, лекин бинем ки дар як лаҳза исм мекунад нест, пардара мемона ҳаст. чӣ хел? кие? бобиша ё ки оташ ба фикрам, то ест ки шӯйзанак. оташ ҳамеша ё ки отай занака ё ки шӯйзанак, ё ки типо шӯйзанак ё ки бобид будакча. шумо фикротон дар комментария бинависед ки оё мешид ҳамин ҷа мегуфтанд ки зодрӯз муборак ӯ мерафт ё не. ҳамада хайр то видеоҳои оянда.